дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонӣ мо ҳастам гурӯҳи изотроп ва умедворам ки як бозии хубро ба намоиш хоҳанд гузошт. шумо бо якчанд бозии ин гурӯҳ ошно ҳастед ва умедворам ки бачаҳоро ҳам мешиносен ва хуб фикр мекунам ки ба ёдатон ҳаст ки бозиҳои пештар низ бисёр ҷолибам буданд. бозии мо то ҳисоби 6 идома мекунад. саволҳоро қисман ҳайати эҷодии ин барнома ва қисман бинандаҳои мо дурусташ барои мо мефиристанд. хуб ва мо онҳоро баъди ташхис албатта истифода мебарем. хуб барои ҳар савол 1 дақиқа вақт пешниҳод мешавад ва агар пеш аз муҳлат ҷавоб додед 1 дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. 1 дақиқа қаблан шумо дорен вақти иловагӣ ки метавонед онро истифода бубаред. хуб қисмати ё қоидаи аз ҳама асосии бозии мо ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. ман шуморо ҳоло бо ҳайати ин тим ошно мекунам ва баъд ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати тими изотроп имрӯз ширкат дорад Аслиддин Нурмуҳаммадов, Муҳибулло Ҳабибуллозода, Муҳаммад Обидов, Фирӯз Расулов, Мудассир Хулов ва сардори даста Мирзо Саид Мирзоев. хуб бачаҳо, бозии пештаратон бо ҳисоби чанд анҷом ёфта буд? 6-3. 6-3 ба манфиати бинандаҳо. Бале. ҳамин ин дафъа ин натиҷаро дигар кардани ҳастед, не? Насиб. чӣ маслиҳат кардем ба худатон? чӣ ваъда кардем? Ғалаба хатим омадагӣ. бо ҳамин ҳисоб вале ба манфиати шумо, не? Насиб. бачаҳо, барои шумо барор мехоҳам. марамат даври аввал рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар донишгоҳи Кордова бори аввал шояд дар дунё ҳамин гуна кафедра таъсис дода шуд. он ҷо таърихшиносон, файласуфон, соҳибкорон, ҳуқуқшиносон, табибон ва бевосита мутахассисоне ки дар он соҳа кор мекунанд дарс мегуфтанд. шумо гӯед ки дар ин кафедра чиро меомӯзанд? донишгоҳи Кордова ин Испания аст бачаҳо, агар бисёр таваҷҷӯҳ карда бошед, як шаҳр дар Испания аст. кафедра умуми донишгоҳи ғайритахассусӣ ҳаст ки хеле мисалан Чӣ дарс медоданд? Саволам яке чӣ дарс медоданд? омӯзгор табибхушинос ҳамаи фанҳоро қариб дарс медоданд. Чӣ тевр до якум курсида мери ку тамоми фан медӯяд. Не, чӣ дарс медоданд? Чӣ дарс медоданд? шояд якмин кафедра. чӣ дарс медоданд? киро тайёр мекарданд? Не, чӣ дарс медоданд? кафедра физкултура предмети муайян дорад. ёки соҳаи ҳарбӣ бошад, ёки ҷомеашиносӣ. кафедра чӣ шуда? кафедраи забон дорад, кафедраи мисол забони англисӣ, забони русӣ, кафедраи психология, социология. варзиш ба дахташон шояд аввалин дар дунё боша, мегам хел кафедра. дуруст, барои ҳамин як кафедра перевод чӣ бошад? чӣ рус кардагиаст? улуми диншиносӣ намешавад? тарҷума. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ба ин савол Аслиддин Нурмуҳаммадов ҷавоб медиҳад. марамат Аслиддин. дар охири вақт як вариант ба сарам омад ки шояд ки ҷавоби дуруст бошад. ҳолон ки мо ягон ҷавоби аниқ надорем ба ин савол, фикр мекунам ки ҳамин кафедра умуман дар бораи таърихи ҳамин фанҳо, ҳамин ихтисосҳо бояд равона бошад. масалан шумо гуфтед ҳуқуқшинос аст, табиб ҳаст. шояд ки дар бораи таърихи ҳамин ихтисоси худашон як мавзӯъ, як дарс мегзаранд.
ин кафедра ва гуфтем ки бори аввал дар дунё и Бале. вохирам шуморо ба шубҳа набурд чаро бори аввал дар дунё чаро мас дар кордова яъне чизе ки аз ҳама бештар ба ёдатон омаду ва шумо ҷонибдорӣ мекунед ҳамин аст таърихи ин фанҳоро дар ин кафедра меомӯзанд. хуб ин ҷавоб қабул аст. албатта ман ҷонибдори он нестам ки дар даври аввал ин гуна ҳолат рух бидиҳад, вале баъзан ин гуна ҳолатҳо рух медиҳанд ки ҷавоби аввал нодуруст аст. вақти испания гуфтам чӣ ба ётон омад? номи варзиши корида ном дорад. корида ном дорад. бо истифода аз чӣ? буқаҳо. бале аз ҳамон говҳое ки ҳаст. ин воқеан ҳам аҷоиб аст омӯзиши ҳамин фан, чун акнун онҳо ба назари баъзеҳо шояд ин бисёр хавфнок аст, дағал аст, нохуб аст, вале ин як намуди варзиши онҳо аст ва онҳо намехоҳанд ки муаллифии онро ба дасти нафарони дигар бидиҳанд ва онҳо ҳатто кафедра ҳам ташкил карданд дар назди яке аз донишгоҳҳо ва он ҳамин гуна табибон гуфтам табибони ветеринар аст онҷо, матадорҳову боз фермерҳову нафарони дигар ҳамин гуна машғулиятҳоро дарсҳоро онҷо мегузаранд. хуб вақте ки ман гуфтам ки ин испания аст, фикр кардам ки тамом ҷавоби дурустро барои шумо гуфтам, вале шумо таваҷҷӯҳ накардед. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар аврупо он намуди ороишот як вақт ба муд ворид шуд. ин ороишот метавонист аз тилло бошад, нуқра бошад, аз сангҳои қиматбаҳои дигар бошад. хуб ва ҳатто як ширкати бритониёӣ низ коллексияи ҳамин гуна ороишотро пешниҳод кард ва бояд гуфт ки ҳар як экземпляр 2 дона буд. яъне ҳамун як намуди ороишот 2 дона буд. яъне бо истифода ҳамун сангҳо, ҳамун тарҳ, ҳамун дизайн 2 дона буд. шумо гӯед ки ин ороишот барои кӣ буд? саволфаҳм аст. яъне дар аврупо як вақт ба муд ворид шуд як намуди ороишот ва ин метавонист ки аз тиллову нуқраву аз металлҳои ё аз сангҳои бисёр қимат бошад ва ҳатто ширкатҳои бритониё, як ширкати бритониё ҳам пайдо шуд ки аз ҳамон як намуди металлҳо ва бо ҳамон як дизайн 2 то месохт. шумо гӯед ки барои киҳо буд? кӣ истифода мебурд онро? ва чаро 2 то? сирам ҳамин аст. чаро 2 то? марамат фикр кунед. арусу домод зан ошиқо мешавад барои ки як барои ошиқо арусу ин ям домод буд зан ки хеле тарафдор сафари мисол вайдо фарқ надорад. хулоса вариант дугониҳо арӯзи домод бу барои ки сохта барои зан душвор Просто в целом бигем парные изделия. парни изделия фақат гӯшор шуда нои касане ки чӣ ба иминои пара месохтанда Барои ки калам шуда метавонад барои марду зан мисол барои ладош мешуда падани логика дугониҳо чӣ наметавонад дугониҳо номе ки часпидаги вряд ли яки барои киҳо савол барои киҳо зан чӣ ҷамо шахсияте барои мурдаҳо бош шояд ягон гузаштагиё зан шу гузаштан рафтан мода шудагӣ буд мода шудагӣ мода шудагӣ. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? хоб дар рафти суҳбат ба ягон хулосаи наёмадем. аниқ наомадем чунки
вариант. на фикр намекунем ин гуна осон бошад, яъне ки барои дугоникҳо барои дугоникҳо мебуд ин як чизи бисёр муқаррарӣ мебуд. Гуфтем ки як вақт дар Аврупо акнун аз завоне ки дугоникҳо пайдо шуданд дигар фикр мекунам ки дигар маълум аст. бале вале бубинед ки ин коллексия ки оно месохтанд дугонаҳо буданд, яъне дутоӣ месохтанд ва аз ҳамон сангҳо, вале ҳардуш як хел набуд. вале аз ҳамон сангҳо ҳамон хел дизайн, масалан кавакак чун барои як нафар як намуд бояд месохтанд ва дугонаи он ине ки ороишот бояд дигархелтар мебуд. аз рӯи ин гапҳо нисбатан ҳамун ба қавли русо обручальное кольцо ин ҳамон ангуштари никоҳӣ барои арусу домод. барои домоду арус фарқкунанда ҳамин чиза метавонад ҳамин метавонад фарқкунанда бошад. гуфтем ки аз тиллову нуқраву аз ороишо аз сангҳои қиматбаҳову дар ангуштар ҳаст ихе сангҳои қиматбаҳо? шояд дар аввал мемонданд аз ҳамун олӣ намемон. кадоми шумо оиладор ҳастед? ки оиладор аст? аксарият доред ангуштар бад? метавонед як бор нишон диҳед ба камера? кани? ягон ороишоту ягон сангу ягон чӣ надорад, фақат тиллоӣ аст. тамом дидед? шояд ягон чиз дигар фикр мекунем бачаҳо. ё агар гӯед ки не ҳамин варианта қабул кунед мо қабул мекунем. чӣ вариант дорем? ғайр аз ин чӣ вариант дорем? аврупо ба ҳар сурат масалан мардуми мо шояд ба ин коллексия ва ба ин гуна ороишот шояд аслан таваҷҷӯҳ намекард ва ҳолиам намекунад, ба фикрам намекунад. вале дар аврупо оно ба ин чиз таваҷҷӯҳ доштанд ва пас маълум мешавад ки ширкатҳо аз ин даромад медиданд ки истеҳсол карданд ва як ширкати бритониёи махсус ин корро анҷом медод ва ин ороишот дугона буданд, дуто буданд. яъне аз ҳамон сангҳо, аз ҳамон металл дуто истеҳсол мешуд. хуб, чӣ аст ҷавоби шумо? ҳамин ҷавоба қабул мекунем ба ҳар сурат? надорем ҷавоб. ангуштари никоҳӣ бояд гӯям ки ҷавобе ки шумо пешниҳод кардем дуруст набуд. кадоми шумо дар хона гурба дорем? гурба ягонтон. агар медоштед ҳам ҳеҷ вақт барояш ороишот намехаридед, не? аммо як вақт дар аврупо ҳамин гуна намуд буд ки мардум барои гурбаҳо ороишот мехариданд ва ин ширкате ки агар хато накунам ҷайри ном дошт, хуб бритониёӣ буд ва барои гурбаҳо ва соҳибони гурбаҳо ҳамин гуна ороиш месохт ва оно дар намоишнома вақте ки иштирок мекарданд тасаввур кунед нуқраву тиллаву бриллиант ҳам дар гардану дастҳои соҳиби он гурба буд ва ҳам дар гардану дар танаи худи ҳамон гурба. ва ин воқеан ҳам ба назари мо воқеан як чизи бисёр, мо аслан ин корро ҳеҷ вақт намекунем ва фикр мекунам ки мардуми мо ба ороишот махсусан барои ҷонварон ҳеҷ дилгармӣ надоранд, ба қавле ба ин чиз қадар таваҷҷӯҳ ҳам надоранд, ҳарчанд ки ҷонварона дӯст медоранд. саволи рақами 12 таваҷҷӯҳ кунед ба савол ки онро фикр мекунам ки шояд куҷое шунида бошед. ҳамчунин он ҳунара наддофӣ мегӯянд ё савачӯбзанӣ ва
ина мардуми мо анҷом медиҳанд ва мо бисёр тамошо мекунем. Дар намоишҳои телевизионӣ ҳам дар ин бора зиёд нишон медиҳанд. худи ҳамон савачӯбзанӣ, яъне сава гуфта истифода мешавад. саваро аз навдаҳои дарахтон мегиранд. дарахтҳо. ва ин дар баъзе минтақаҳо бисёр машҳур аст ва ҳолиам аз ин усул истифода мебаранд. шумо гӯед ки чӣ кор аст ҳамин наддофӣ ё савачӯбзанӣ? саволфаҳм аст? ва ёдрас мешавам ки ина шумо сари чанд вақт тариқи телевизионҳои мо тамошо мекунед, мебинед ва шумо аз наздик ҳам шояд дидаед ина. фақат ба хотир биёред ки чӣ аст дар он истифода мешавад аз сава, тавре ки болотар гуфтам. марҳамат фикр кунед. омода аст. Як вариант, а? Киштак микрофон. Чӣ накардастем? Вақт рафтеста, я? Хорошо. Хай фикр кун. Хеле пахта. Ахтар мезанам кӯки баъдива чӣ кор мекунам? Мегирам атласу адрасу дигар чиз мебуфурӯхем хати. Бо чӣ намекунам? Ман сабат бофӣ гуфтесам. Нон хеле ҳарчи мегирам. Савачӯбзанӣ, Савачӯбзанӣ. Иншоалло тайёр кунем. Наддоф. Бо чӣ наметавонам? Чӯ хати бошад? Над доф. Ҳунаре. Дофи, дофи. Дофчи, Хеле дофи. терминология хати амеда не. Даф тоира. Бо чӣ пахтазанӣ? Доф дофтан ме. Сава чист? Саба гуфтаги парранда ҳаст. Сава чӯбзанӣ. Савачӯбзанӣ. Надорем вариант бача. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? Хоб, боз ҳам ба ин савол Аслиддин Нурмаҳмадов ҷавоб медиҳад. марҳамат. ҷаноби роҳӣ, чӣ хеле ки шумо вақти хондани савол қайд кардед, дар телевизион инчунин баъзан вақти моро дар ҳамин шабакаҳои телевизиони ватанӣ нишон медиҳанд. ба фикри мо ин ҳамон ҷараёни куфтани пахта мебошад, ки баъд аз он аз вай ягон матоъ тайёр мекунанд. яъне онҷо чӯб истифода мешавад? бо ҳамон чӯб мезананд. чӣ хел чӯб аст ин? чӯби навдаҳои дарахти дарахташа гуфта наметавонам. ин дарахтҳои сахту қаиш мешавад. Бале. тут метавонад бошад, сада метавонад, биҳӣ бошад. бале. хуб, вай барои чи аст он? барои ҳамон чӯбҳои ин духуша аст, не? бале. барое ки пахта низ худашам як маводе ҳаст ки як масъолае ҳаст ки ниёз дорад ба ҳамон куфтан, ба як чиз не, ба як чизе бошад ки умуман калонтар ранги панҷа бошаду ва ҳамонро ҳамвор кунад барои оянда кор кардан. яке ки ҳунари пахтаро бо чӯбҳои махсус ғоз кардана мегӯянд наддофӣ ё савачӯбзанӣ. бале. хуб, ман медонистам ки ҳам хел мешавад. вақан рақами сера шояд шумо на дӯст дорен, на баъд бибинен, вале рақами сера шумо камакак бадтар хоҳед дид. ҷавобтон комилан дуруст аст. ин ҳамон протсессе аст ки шумо ба ёд оварден ва ина дар баъзе намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ ҳам нишон медиҳанд. ба ҳоли ғоз додани пахта ё ба қавле ғоз кардани пахта бо усулҳои ки дигар, бо технологияи дигар анҷом дода мешавад ва ин ҳам арзон аст ва ҳам дастрас аст. вале ба ҳар сурат мардум, занҳо ҳамон ҳунарро доранд, олиам ва истифода мебаранд. саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол.
дар чин ҳамин гуна ҳолатҳо мушоҳида мешуд ки якбора нафарони хеле зиёд чанд сади одамҳо имтиҳони хаттӣ месупоранд. яъне имтиҳони хаттӣ месупоранд. хуб нафароне ки барои баргузории ин имтиҳон масъуланд, онҳо аксаран як чизро ҳамроҳи худ мегиранд ва ин барои ҳам кору борашон кӯмак мекунад. чиро ҳамроҳи худ доранд ки дар ин корашон кӯмак мекунад? савол фаҳмост? бори дигар такрор мекунед ҷаноби рӯбӣ? тасаввур кунед ки чин мардуми хеле зиёд имтиҳони хаттӣ месупоранд ва табиист ки муаллимон ё устодон ё касе ё масъули ҳамин имтиҳонҳо ҳамунҷо бояд ки ин процесса назорат кунанд, ҳамунҷо бошанд ва онҳо як чиро барои анҷоми ҳамин корашон ҳамроҳ доранд. чиро ҳамроҳ доранд? марҳамат, фикр кунед. чатр шуда метавонад, об шуда метавонад, чатр шуда метавонад. ҷадвал барои чӣ? назорат дар чӣ дар кор мешавад? умуман назоратро фикр кардам бисёртар. Чӣ назорат? маълим бошиш кон таки неозед. донишгоҳ да маълим бошад. ҳама авторо дидан ягон айнак бошад, ягон пешмекалак бошад. садиҳо чанд бино сади метавонад шуда, бино садҳо дурбин. овоз мегафон. мегафон баъд гуфтане ки дар ҷо микрофон нест вақте экзамен дар хитои громкоговоритель мегӯянд, овоз баланд кунанд. дар хитои бобшон дар ҳамон чиз экзамен умуман хаттӣ чизе бошад, хаттӣ хатӣ нест. тест аст ва ранг ва ё ҳамеша ранг қатӣ менависанд ку ранг дар коршон масъул фаҳмо ранг ручка намерасад. ручка чиқор мекунад? хат мезанам мисол нагузашти ягон чиз. байнати наздик хеле додзада мегафон дурбине бо чӣ вариант как назорат чӣ дар кор мешавад? назорат дар экзамен назорат чӣ дар кор мешавад? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ту ҷавоб хеле се вариант акай муибло ҷавоб медиҳем. ба ин савол акай муибло ҷавоб медиҳанд. марҳамат. пас аз муҳокимаи даста якчанд вариантҳоро омӯхта баромадем ва барои рафти назорати ҳамун имтиҳонҳои хаттӣ ки шумо қайд кардед дар чин дар шакли ҷамъи бениҳоят одамони зиёд имтиҳон месупоранд. тасаввур кунед ки 100 нафар ё зиёда аз ин. бале барои авторро назорат кардан гӯем ҳамун дурбине ки аз ҳамун истифодаи шпаргалкаҳо назорат мекунад имтиҳон супорандагонро. чӣ? дурбин гӯем. дурбин. ё ки барои ҳамун барои 100 нафар баён кардани ҳамун нақл гӯем баландгӯяк бошад. баландгӯяк. то ки ба ҳамаи ҳамун нафарон ки гӯем дар дур ҳам бошанд шунаванд. хуб, боз чӣ вариант? шумо биёед аввал вариантҳоро бибинед ки кадом вариантҳоро матраҳ карден ва яктоша фақат пешниҳод мекунед. шумо медонед ки инҷо бояд як ҷавоб пешниҳод шавад. хуб, метавонед дигар вариантҳо ҳам ки пешниҳод кунед ба хотире ки мо шунавем ки шумо чӣ фикр кардем. худиш пардохташ наметавонед? аслан вақти фикр кардан мо чиро фикр кардем? инҷо дар бораи агар рафти ҳамун имтиҳон гап занем ва чизе ки аз худи савол бармеояд барои гузарондани ҳамин барои ба ҷо овардани масъулияти худашон ҳамон чиз лозим аст. вобаста ба ҳамин мо пешниҳод кардем ки баландгӯяк ё ки дурбин аст. агар дар савол намебуд ки мисол умуман барои назорат лозим аст, умуман агар барои худи ҳамон нафари масъул лозим бошад, инҷо метавонад чатр бошад, метавонад об бошад ки мисол истеъмол кунанд, нӯшанд. хуб, чӣ варианта пешниҳод мекунем? марҳамат. кадом вариант? шумо ё як дақиқа вақти иловагиро метавонед истифода баред ё кадом як варианта метавонед пешниҳод кунед? охирон хулосаи мо ҳамон баландгӯяк аст. баландгӯяк яъне ки ина ҳамроҳш ҳамун масъули баргузории имтиҳонҳо ҳамроҳш баландгӯяк бояд дошта бошад. амхел яъне ӯ толор баландгӯяк надошт ва ӯ ҳамроҳаш бояд дошта бошад. не
инҷо дар бораи 100 ё зиёда аз он нафар бале бале меравад. 100 нафар шояд 300 нафар бале шояд ки ҳамин ҷараёни баргузарондани имтиҳон дар берун бошад. дар берун аст ва барои ҳамин балангӯяк дар кор аст. бале яъне ин ҳама тарафдори ҳамин ҷавоб аст ҳаминтар дурбинам вариант ки яъне шумо мирзо саид лабай ҷонибдори он ҳастед ки ин вариант дурбин аст метавонад рӯйхат бошад. ҳамон рӯйхати 100 метавонад рӯйхат бошад. ина дидед бачаҳо андешаҳои гуногун доранд воқеан. шумо як дақиқа баъд дар бораи чӣ фикр кардед? ман ҳайрон. ҳамаша фикр кардем интихоб камтар мушкил шуда истодаст. хуб чӣ варианта пешниҳод мекунем? мирзо саид шумо ё ҳамраҳи шумо пешниҳод мекунад? аслиддин пешниҳод мекунад? ки пешниҳод мекунад? хулоса ҳамун баландгӯяк аст. балангӯяк. хуб мо ин варианти ҷавоба қабул мекунем ва гурӯҳи шумо воқеан ҳам аҷоиб аст. медонед барои чӣ? шумо метавонед ҳатто андешаи сардори дастара гӯш накунед. агар андешаи ӯро гӯш мекардед ҷавоби дуруст ҳамин буд. дурбин буд. дурбин буд. нафарони хеле зиёд он ҷо иштирок мекунанд ва ин муаллим ё масъул наметавонад назди ҳар кадоми онҳо биравад ва ба воситаи дурбин мебинад ки ки аз кадом қатор таҳти кадом рақам, яъне аз шпаргалка ё аз кадом як чизи дигар истифода бурда истодааст ё кадом як амали ғайри ё берун аз имтиҳон анҷом дода истодааст. хуб бар сурат муҳим ин аст ки шумо ҷавоби дуруста медонистед. шумо ҳамин гуна қабул кунед. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. мегӯянд ки бори аввал маҳз ҳамон чизро дар соли 1926 ширкати Rolex таҷриба карда буд ва дар бораи ҳамон чиз суҳбат карда буд. ва ҳамин мафҳум, ҳамин бартарӣ, ҳамин афзалият баъди он яъне дар самтҳои дигар барои ширкатҳои дигар ҳам татбиқ мешуд. яъне дигарҳо ҳам ба он чиз таваҷҷӯҳ мекарданд. аммо мегӯянд ки аввалтар аз ҳама ширкати Rolex ин корро анҷом дода буд. соли 1926 ин чӣ афзалияти ҳамон маҳсулот ё моли онҳо аст ки баъдтар дигарҳо ҳам ба он таваҷҷӯҳ карданд ва барои истеъмолкунанда ё барои мизоҷ ҳамин афзалият чизи муҳим буд воқеан ҳам ва мавриди таваҷҷӯҳ қарор мегирифт. гап дар бораи чӣ меравад? марамад як дақиқа вақт фикр кунед. дастаи соат оҳани буд резини шуд. дастаи соат обши кленда удобная батарейка аст, баъд фосфоре ки дастаро рӯшанӣ мекунад ё хача фосфора дига замина карда метавоне гироншавӣ тамом. окей хайр дига гироншавӣ я та як гироншавӣ шавида гирон мешава соат. окей бо чӣ вариант наметавонад туда удобнее соат чӣ удобнее дига ҷо истифода мебаранд. календар дорад вай дорад секундомер дорад календар календар будильник як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамад кӣ ҷавоб медиҳад? ба ин савол акай муҳибло ҷавоб медиҳанд. марамад боз дастаи мо муҳокима кардем ва чанд савол ва чанд варианти посух дорем ки яке аз ҳамонҳо метавонад шуда ки
бори аввал дар ҳамун соли 1926 дар соатҳои Rolex гӯем ки ширкати Rolex ин машҳур аст ба соатбарорӣ. хуб ва аз ҳамун батарейкаҳои худкор ки барои қувват додан ва ҳаракат кардани соат истифода шуда бошад ва минбаъд дар дигар соҳаҳо гӯем ҳозир маъмул аст гӯем дар ҳамин пултҳои телевизор дар дигар яъне ин ба ҳамун бартарӣ ва афзалиятҳои ҳамин мол ворид мешавад, не? доштани батарейка бартариаш буд. ҳамихай соатҳои дигар ба назартон бе батарейка кор мекарданд, механикӣ буданд. акнун мо ба хулоса омадем ки аввал соат истеҳсол шуд, ихтироъ шуд ва механика буданд ва баъдан батарея шуд. яъне инҷо гап дар бораи батарея аст. ин афзалият аст ба назари шумо, не? баъдан боз як варианти дигари мо ҳамин буд ки дар ҳамун соат гӯем фосфор буд ки як равшанӣ медод ки ва баъдан дар ҳамин камакак ина бартарӣ гуфтан мумкин аст, лекин батареяра ман фикр намекунам ки бартарӣ гуфтан мумкин бошад. тасаввур кунед ки механикӣ бе ягон мушкил кор мекунад як ҳаёт, аммо батарея тамом мешавад ва ина бояд шумо партоен ё бояд қувват бидиҳен ё бояд навашро бихарен ва ин ба ҳеҷ ваҷ фикр мекунам ки бартарӣ нест будани батарейкаҳо. вале ба ҳар сурат шумо ихтиёр доред ки ин варианта қабул кунед, пешниҳод кунед. маромад дастаи соат кадом варианта ман қабул кунам? инҷа ҳамун варианте ки дар дигар соҳаҳо истифода шуд, мо ҳамин фосфорро камтар наздик дида истодем ки яъне дигар истеҳсолкунандаҳо ҳам баъд ба ҳамин чиз аҳамият медоданд. ба ҳамин чиз аҳамият медоданд, зеро ки ин бартарӣ ҳисоб мешуд, зеро ки истеҳсолкунандагони ширкатҳои соатбарорӣ бошад. на фақат соатбарорӣ, дигар ширкатҳо ҳам ки баъзе маҳсулоте ки барои ҳамин чиз яъне мутобиқ набуд истеҳсол мекарданд ва ина мегуфтанд бартариш инам ҳамин хусусията дорад мегуфтанд. гап дар бораи чӣ хусусият меравад ки аввал ширкати Rolex онро пешниҳод кард, аввал ширкати Rolex кӯшиш кард ки тавре шумо гуфтен соат истеҳсол мекунад, дар соатҳо ҳамин хусусият бошад ва баъд ширкатҳои дигар молу ашёи худро кӯшиш мекарданд ки ҳамин чиз дошта бошад ё ҳамин гуна бартарӣ дошта бошад. боз як ҳамун варианти дигар ҳам ҳаст ки баъзе ҳолатҳое мешавад ки ҳамун тақвими рӯзро аз хотир мебарем ва соатҳое буданд ки дар он тақвими рӯз яъне имрӯз чандшанбе аст. воқеан ҳам хел мешавад ки баъзан вақт фаромӯш кунем ки имрӯз чандшанбе аст ё чандум сана аст. санаро дар назар дорем. сана бисёр хуб. кадом варианта пешниҳод мекунед? кадом? хуб, ман метонистам воқеан ҷавоби аввали муҳибурро қабул кунам, ба хотире ки шумо хеле зиёд фикр карденду ва табло ҳам оқадар таби дилтон нест. мо ба шумо ишора кардем ки ҷавоби батарейка метавонад ки ҷавоби дуруст набошад. мо ҳамин фосфорро такя ба фосфор яъне он чӣ ки як маводе ки рӯшанӣ медод шабона. бале ин барои истифода барандагон низ гӯем фоидаовар ва хулай ҳаст ки дар ягон бале аз дур меоӣ ва мебинанд шуморо ки омада истодаед, не? як вай дигарро қайд кунем ки соатро бале ҳангоми шаб соатро барои муайян кардан дида тавонистанд, ҳамун фосфор равшанӣ медиҳад ки дида тавониста шавад. фаҳмо. хуб, бояд гӯям ки ҷавобҳое ки инҷо шумо бисёр кӯшиш кардем пешниҳод кунед ҷавобҳои дуруст набуданд. ҷавоби дуруст набуданд. инҷо гап дар бораи ҳамон хусусияти обногузарии соат мерафт. водостойкост ба истилоҳи русӣ, яъне хусусияти обногузарии ин соат. бори аввал ина Rolex таҷриба кард ва ин албатта афзалият ҳисобида мешуд. ба даруни стакон меандохтанд ва дигар тар намешуд, яъне об намегузашт ва баъд оли ширкатҳои дигар ҳам ба ин чиз таваҷҷӯҳ карданд. оли ҳамин гуна телефонҳо ҳам ҳаст ки шумо медонед таги об бисёр роҳат кор мекунад ва тар намешавад.
саволи рақами 10. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед ки ӯ чӣ гуфта буд. дер ё зуд ман ҳатман ин корамро бо мусиқӣ иваз мекунам. композитори машҳур мешавам ё муаллим, ин дига муҳим нест. муҳим ин аст ки ман як оромиши қалбӣ хоҳам дошт ва аз тақдири инсонҳо яъне нигарон нахоҳам буд. яъне ҳамин нафар маълум аст ки ҷои дигар кор мекардааст ва гуфтааст ки дер ё зуд ман кори худро бо мусиқӣ иваз мекунам ва он вақт гуфтааст ки як оромиши қалбиам хоҳам дошт. яъне зиқ намешавам масалан ки ман нисбат ба тақдири касе шояд кадом кори дигар анҷом додам. шумо гӯед ки ин ҷумлаҳои кӣ буда метавонад? кӣ дар ин фикр будааст ва воқеан ҳам ҳамин корро баъд анҷом додааст? кӣ? яъне он корашро ки кори хубам буд бо мусиқӣ иваз кардааст. марҳамат фикр кунед. судяш наметавонад ҳозир тақдири одамо гуфтастан дар оянда баъд шуд композиторам шуд шояд ягон ҳамин композитори машҳур бошад одамое ки дар кӯча музика менавозанд хеле танга ҷамъ мекунанд ма оянда кор маёнад мекунам тақдири мардум таъсир нарасонам. мебинед оҳам мусиқиам табиб боз чӣ вариант ки нависта мисол я бурбухоноша тест ҷои дар композитор ё муаллим композитор муаллим шуда метавонам дер ё зуд ман ин корро анҷом медиҳам. яъне ки мешавам оянда аксёрам ва баъди ҳамин ман ҳозир маҷбурам ки ҳамин кора кунам. баъданам шуд мегам. не баъдан нашида тақдири инсонҳоро дигар таъсир намерасонад. оянда фикраш судя табиб бо чӣ вариантиш наметавонад? табиб метавонад муаллим шавад, судя метавонад муаллим шавад ва мусиқӣ шавад. ҳар душам баъдан назик ҳастанд. военный чӣ? военный чӣ тақдири одами зуд ба таъсир мерасонад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? инҷо гап дар бораи як нафаре мерафт ки дар як вазоратхона кор мекард. вазоратхона ва ӯ як вақт гуфта буд ки дер ё зуд ман ҳамин корамро бо мусиқӣ иваз мекунам. гуфт ман композитори машҳур мешавам ё як муаллим мешавам, дигаи муҳим нест. яъне ӯ мехост ки ӯ фикр мекард ки як аз қисмати инсонҳо ба қавле нигарон намешавад ва як зиндагии осудае хоҳад дошт дар идома. яъне чун ҳам дар вақти гуфтани савол ҳам дар вақти такрор кардани савол сухан дар бораи тақдир ва қисмати инсонҳо ки рафт. хуб мо ду вариант ё ин ки судя ё ин ки табиб. инҷо гап дар бораи як вазоратхона мерафт. барои мисол шумо медонед Пушкин дар вазорати кори хориҷӣ кор мекард, не? ба ёдтон аст? ҳамин далела медонистед шумо, не? як вақт кор мекард воқеан. вале баъд аз интернет меёбед. ин нафарам дар як вазоратхона кор мекард. ҳозир мо бояд оле шумо бояд ё номи ӯро ёбед ё номи вазоратхонаро ёбед. тамом. он чӣ ки ман гуфтам аз номаи ҳамин нафар ба хоҳараш аст. яъне ки вақте ба хоҳараш нома менависад ҳамин гуна дарди дил мекунад, мегӯяд дер ё зуд ман кор меравам, ба мусиқӣ меравам. композитори машҳур мешавам ё муаллими оддӣ мешавам, ин дига муҳим нест. муҳим ин аст ки гуфтааст чизе вобаста ба қисмати инсонҳо дигар ӯро нигарон намекунад, ба ташвиш намеорад. яъне ӯ осудатар хоҳад буд, як оромиши рӯҳиву қалбӣ хоҳад дошт. ман чӣ кӯмак кунам барои шумо бачаҳо? номи ҳамин нафара бигам ё номи вазоратхонаро бигирам? шумо якеша бояд пайдо кунед. инҷо чун саволи мо духушаке аст, номи он нафара бигирам ё ки номи вазоратхонаро бигирам? номи киро? номи ҳамин нафара бигирам ё ки номи вазоратхонаро бачаҳо? барои кӯмак ба шумо чӣ кор кунам? ман барои шумо кӯмак кардан ҳастам. шумо гӯед ки ман кадом қисмати ҳамин савола кушоям? номи вазората. ин вазорати адлия буд. вазорати адлия буд ва анакнун шумо гӯед ки гап дар бораи кӣ мерафт?
мода наворот вариант қин мегирем. шумо баръакс бояд анҷом медодед, баръакс бояд мекардем. вале бар сурат мо ваъда кардем як кӯмак барои шумо мекунем. Марамат, ҷавоби шумо чист? мо дар ин сурат мо ном гуфта наметавонем дар умум. ҷавоби дуруст. шумо ҷавобро худатон мушкил кардем. бале чиз дар зеҳнтон кадом номто чарх мезанад? яъне гуфтааст ки ман ин корма, яъне кор дар вазорати адлияро гуфтааст бо мусиқӣ иваз мекунам. гуфтааст вақте бо мусиқӣ иваз кард, нагуфтем ки бо овозхонӣ иваз мекунад, бо мусиқӣ иваз мекунад гуфтем. пас кӣ метавонад бошад? моцарт. ки? моцарт популярная соҳаи мусиқӣ. хуб, шекспир, бетховен. агар мо ҳам аврупоро гуфтестем. маяковский. аврупоро гуфтестем. инҷо гап дар бораи умуман русия меравад. шумо дур наравед. чехов аст. хуб, чехов метавонад бошад. ҷавоби шумо ки аст? чайковский. ки аст ҷавоби шумо? чайковский. кани бачо? чайковский. чайковский. чайковский? чайковский. пётр чайковский шумо фикр мекунед ки композитори рус буд? як бор муҳаммадро гӯш кунем. фаҳмо. ин ҷавоба қабул кунам бачо? аслиддин? фикри бачаҳо ҳаст ки варианти чеховро пешниҳод кунем. чеховро пешниҳод кунем. антон павлович чехов нависанда ва ӯ духтурам буд, аз рӯи ихтисос медонед, не? аз рӯи ихтисос духтурам буд. бисёр аҷоиб фикр кардед. ки фикр карди варианти чехова? муҳаммад. ва ҳама дигарро дастгирӣ кардед, не? ин ҷавоба қабул кунем, яъне ҷавоби шумо комилан албатта комилан нодуруст аст. чайковский аст ҷавоби дуруст. пётр чайковский. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар лос-анҷелес як вақт як маркази тиббӣ, дурусттараш шуъбаи як маркази тиббӣ як озмуни аҷоибро баргузор кард миёни табибон. табибон бояд ки як корро анҷом медоданд. касе ки аз ҳама беҳтар ҳамон корро анҷом медод соҳиби тӯҳфа мешуд. тӯҳфаашон яъне ки ин хӯроки шом барои 2 нафар дар яке аз беҳтарин ресторанҳои лос-анҷелес буд. вале шумо бовар намекунед, инҷо қариб ки ғолиб маълум нашуд, ҳеч ки ғолиб наомад. ба табибон чӣ корро фармода буданд? чӣ кор бояд мекарданд онҳо? чӣ буд шарти ин озмун? савол фаҳмо аст? ёдрас мешавем ки ин озмуна филиали ё шуъбаи яке аз марказҳои тиббӣ дар лос-анҷелес баргузор карда буд. барои табибон буд ин озмун. хуб, табибон онҷо иштирок мекарданд фақат ва як корро бояд анҷом медоданд ва ғолиб бояд ки дар яке аз беҳтарин ресторанҳои лос-анҷелес хӯроки шом мехӯрд, барои 2 нафар ями гуна тӯҳфа доштанд. хуб, вале ғолиба маълум карда натонистанд, яъне касе натонист ҳамон шарта иҷро кунад. чӣ кор бояд мекарданд ин гурӯҳи табибон? фикр кунед. варианти хуб аст, лекин ҳусни хат фақат дар тоҷикистон ё халат пӯшидан, халат. я вариант ҳусни хат бо чида метавонам. чӣ вариант дорад? укол кардан. ягон кас набурид. укол кардан. ҳама метавона укол кар, ҳама табиб. ягон кас набурид. чанд фактор дигар метавонам бошад ки як кори ки ҳамаш битавона карда аст. укол кардан.
бо як чи озмун да укол кадам то намегире хай кукла мемуна укол мекунад чи чӣ вариант ҳастан бо ту чо фикр кунем чира дер накардам халат пушида хурдан қад ягон халат дора пушида аз ҳама зиёд ки бисёр бахра инҷино қафо мемунад давидан он кас қафо метия обязательно лос-анҷелес бачо лос-анҷелес чӣ шуда стораҳо казино Шашка, теннис, қимор дигар чиз стоматология наход ки як доктори беҳтарин набошад як кас мушкил буд аям байни мо гирифтам чӣ шуда як даха вақти шумо сипарӣ шуд марамат сардори дастам ба ин савол фирӯз расулов ҷавоб медиҳад марамат вақте ки сухан дар бораи табибон мерафт ва сарҷамъ кардани онҳо асан якум дар фикри мо ҳамин омад ки тарзи хушрӯ зебо навистан яъне ки ҳусни хати агар духтуронро аҳамият дода бошем айсобе ки яъне ки мушкилфаҳм аст хуб яъне ки айсоби ки ҳама яъне ки яхел ҳама духтур аст яхел навистагӣ ҳастанд аз ин сабаб интихоб намудане ки ки зеботар нависта ҳусни хати зебо дорад яъне ҳусни хати зебо озмун барои ҳусни хати зебо аст барои чӣ баъд ина ягон шӯъбаи филологӣ нагузарондасту ина маркази тиббӣ мегузаронад ҳусни хат ки шуд дига ина шояд ягон мактаб ё ягон шӯъбаи филология намедонам ё чун ба хату забону ба чиз сарукор доранд бештар не метавонед давом диҳед ман ҳам ту даромади гап буд дуруст яъне ҳамин вариант озмун барои ҳусни хати зебо тамом баъд чӣ хел ягон кас ғолиб наомадааст яъне ки мушкил дар амҷа вақте ки шумо гуфтед яъне ки интихоб кардани он мушкил буд яъне ки ҳама як хел қариб ман ба шумо кӯмак мекунам шумо бисёр наздик омаден бисёр наздик хуб чӣ илова мекунем дуруст аст ки гап дар бораи хат меравад вале шумо хеле наздик омаден хеле наздик тасаввур кунед озмун духтурон чӣ метавонад бошад чӣ кор бояд кунанд онҳо бояд чӣ кор кунанд хулосаи тиббӣ нависанд воқеан ба хат вобаста аст он чиз ба хат вобаста аст яъне чӣ кор бояд мекарданд хуб тасаввур кунед ки шумо ҳамагӣ духтур ҳастед ва байни шумо ҳамин озмун байни шумо баргузор мешавад шумо бояд чӣ кор кунед вобаста ба хат ҳусни хати зебо не чизи дигаре бояд бошад инҷо чӣ метавонад бошад хуб кани як дақиқа вақти иловагиро истифода мебарем марамат як дақиқа вақт дорем барои фикр кардан марамат истифода барем метавонад дорухат нависта боз чӣ шуда метавонад хулосаи тиббӣ менависад боз чӣ мешавад ҳамон карта фаҳмохи ҳусни хат кати гуфтед калимаи хат дорад хати рост кашидан хати рост буридан чи пуста хеле буридан хат кашида буридан мешавад бояд рост бошад рост хат кашад буриданам рост мекунад хат кашидан хат барои ҷарроҳӣ кардан ҷавобат метавонам бо чӣ вариант хат кати чӣ озмушида метавонад ҳам дорухат чӣ хеле дорухат ҳам ҳасту шояд ин чиз кати озмун намешавад бисёртар ҳам аъзои ҳакамон духтур набуданд барам ягон каса натонистанд ҳусни хати кадомаш сохт не ози ҷавоб масъалае ки барои чӣ натонистанд хат ҳамин озмун ба хат вобаста ба худ хати рост кашида натонад хати рост барои ҷарроҳӣ кардан турда меги даст меларзад шояд яке аниқ накардан охи сабаба барои ки ҳама рост мекашид ҳама хати роста бурид чӣ хел мешавад як дақиқа вақти иловагии шумо ҳам сипарӣ шуд дидед вақте саросима ҳастед вақт чӣ хел тез мегузарад не шумо оле ҳаматон ба дил гуфтед ки чӣ хел нахуд тамом шуд як дақиқа 60 сония тамом шуд ба фикри дастаи мо ин ҳамун хати рост кашидан буд чунки духтуро вақти ҷарроҳӣ кардан ҳамун ягон аъзои узва буридан бояд рост буранд ҷавоби шумо ин аст ки хати рост мекашиданд ҳамун хати роста зер кара кашад агар вай чуқуртар мебурад яъне хати ростам ба ҳусни хат ворид мешавад яъне ба хат ворид мешавад ҳамиам не гуфтем ки ба хат наздик аст ҷавоби дуруст ҳамун хати ростам ба хат наздик аст не ба ҳусни хату ба навиштану ба ин чиз наздик аст
шумо ҳаминро фикр кардем ягон табиб хати рост кашида натавонист шояд ҳамашро ки бурида ҷарроҳӣ кара метавонад на чӣ ҳамашон иҷро карданд шарту фақат ғолиб муайян нашуд хуб ҳар сурат ташаккур мегӯям инҷоба мо қабул мекунем инҷоба қабул мекунем ҳисоби 6-1 ҳам бад нест воқеан муҳим ин аст ки шумо як ҷавоби дуруст доштен гап дар бораи он меравад ки ба табибон навиштаҳо ё рецептҳо ё ҳусни хати дигар табибора доданд яъне оно навиштаҳои табибони дигарро хонданд тасаввур кунед шумо 6 нафар нишастед навиштаҳои худатона не навиштаҳои нафарони дигари табиби дигарра ва дар мавриди ҳусни хат ки шумо бисёр медонед аммо чанд варианте ки барошон пешниҳод карданд касе ҳамаи онҳоро хонда натавонистааст барои ҳамин ғолиб муайян нашудааст яъне навиштаҳои ҳамкасбони худро ҳамаи навиштаҳои онҳоро хонда натавонистанд ёддост мешавам ки ин таҷриба дар лос анҷелес баргузор шуда буд ва шӯъбаи яке аз марказҳои тиббӣ ин корро анҷом дода буд хуб вале агар дар маҷмӯъ бигирем ба 4 саволе ки инҷо пешниҳод шуд шумо ҷавоби дуруст доштен ва ҳисоб кунед ки ҳисоб 6/5 аст ва ҷавобҳои дурусти шумо фикр мекунам ки аз ҷониби бинандагони мо қабул шуданд ба ҳар сурат гурӯҳи хуб аст бо шумо суҳбат кардан шавқовар аст воқеан ташаккур мегӯям барои як бозии бисёр хуб барои як вақти истироҳат ва фароғат ва вақти фикр кардан ташаккур мегӯям ба муаллифони саволҳо ин ҳафта фикр мекунам саволҳо бозам ҷолибтар мешаванд саволҳои худро бо ҷавоб бо манбаъ ба унвони барномаи мо бифиристен почтаи моро шумо дар экранҳои худ мебинед ва умедворам ки беҳтарин намунаи саволҳоро бо навиштани манбаъу маълумоти иловагӣ қабул хоҳем кард ёдрас мешавам ки тими иззатроб дар меҳмонии мо буданд ташаккур барои шумо бачаҳо ва ташаккур барои шумо бинандаои азиз субҳон ҷалилов будам комёбу муваффақ бошед